Вақте ки мо ҳамроҳем, соли нав ҳамеша тобиши махсус дорад. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Аввал сел даркор. Тарифи даркора мо ҳаст. 99 сомониш ҳай, 159 сомониш ҳай, 199 сомониш ҳай. Шумо кадомаша мехоҳед? Ман ба номери дерски сел даркор. Шумдиви сичоранда дерски номеро ахтив даст дерски номер ёфтем. Ҳа, туғри аксияҳо мо ҳаст. Мана 99 сомониш 89 сомон, 159 сомониш 145 сомон, 199 сомониш 180 сомон скидка шудагӣ. Ман ба гоҳа валакун дерски номер те гуфтосям ман ба. Дерски! Ҳафта ҳафта ман ба. Дерски номер. Хоҳарҷон, гӯш кун, вай ни консент ма вай дода наметонам. Э, ман қизиқи касем ту дерски номер ёфта те. Дерски! Хе. Зе нигоҳ кисти. Телефона гир. Да. Алло. Шинохтӣ меакун мана кима? Дихишма. Номер чо дидосими чихе? Дерски номер. Акун бел. Ман там ту ин дафъаш меқафам ку. Дупалах мекунам. Реза резка арбузбоя об мехӯрам. Мехӯрӣ. Оби ҳам метими? Пачоқша. Короче, ту мана фаҳмидӣ. Тамом. Эси чо ҷаранге. Хейр. Не. Громонӣ дар кор шояд мебиёд. Ай, исти, исти, шумо ина намехаред ме? Шумо дар кор метелефонтон? Дар кор, ҳа? Дар кор шояд мебиём, хусиям ку. Чет ба громонӣ.